салом мухлисони беҳтарини дунё. имрӯз мехоҳам дар видео дар бораи ҳамлагароне ки ба барса лозиман айни ҳол гап занам. барои ҳамин агар мухлиси барселона бошӣ то дар канал обуна шав ва лайки қиматбоҳои худро аз ёд набарор, зеро ин чизҳо барои пешравии канал муҳиманд. ҳамада тамошои хуб, рафтем. 24 январ Луис Суарес 33 сола мешавад ва Барселона пинҳон намекунад ки бар ивази ӯ форварди нав кофта истодааст ки шартномаи Луис то тобистони соли 2021 мебошад. ба хабари якчанд сомонаҳо ва овозаҳо роҳбарияти дастаи каталонӣ мехост тобистон ҳамлагар бихарад, лекин аз сабаби ҷарроҳии Луис ки 4 моҳ ба майдон баромадан наметавонад, роҳбарият маҷбур аст ки дар ин зимистон форвард бихарад, гарчанде ки ин мушкил бошад. дар сезони гузашта ва ин сезон Луис Суарес бо Месси бозии хуб нишон доданд ва бе ин хел ҳамлагар дастаи каталонӣ наметавонад сезони боқимондаро дар сатҳи баланд гузаронад. Гризман дар позитсияи Суарес он қадар хуб бозӣ кардан наметавонад. Месси бошад бисёртар ба хатти нимҳимоя рафта истодааст ё ин ки дар ҳамлаи рост бозӣ мекунад ва дар ҷои Суарес нест бозигаре ки тренер ба ӯ бовар кунад. барои ҳамин харидани форвард барои Барса дар моҳи январ хело муҳим аст ва се номзаде ҳаст ки Барса метавонад яке аз онҳоро ба дастаи худ даъват кунад. Лаутаро Мартинес, Интер 22 сола, нарх 90 миллион евро. латиноамерикоиҳо Месси ва Суарес якдигарфаҳмии хуб доранд дар майдон ва бо ҳамватани худ Лаутаро Мартинес Месси метавонад дуэти беҳтаринро эҷод кунад. Мартинес ба ҳамаи талаботҳои ҳамлагар ҷавобгӯ мебошад. Тез, техникаи хуб, чӣ гуна бо бадан кор карданро медонад, зарбаи хуб дорад, аз ҳама осозаш дар амалиётҳои якҷоя гум намезанад ва инстинкти ҳиссиёти голро дорад. ва Лаутаро ҳамагӣ 22 сола аст. бигзор бозингари аргентинӣ таҷрибаи калоне надошта бошад ҳам, ҳоло ӯ дар Интер ба даст оварда истодааст ва инчунин ӯ агар ба Барселона гузарад, боз аз Месси ба даст хоҳад овард. Пьер-Эмерик Абамеянг, Арсенал 30 сола, нарх 75 миллион евро. ҳамлагари габонӣ ҳангоми ба Боруссия Дортмунд гузашт ситораи ҷаҳонӣ шуд. Абамеянг бо стили аз рақиб топ хӯрдан гурехтан номӣ мебошад. ӯ техникаи хуб ва тӯбро идора кардан метавонад ва инчунин қодир аст ки бо ҳардуи по аз масофаи гуногун зарба занад. инчунин як хусусияти Пьер-Эмерик ин универсал будан аст. бозингари африкоӣ метавонад ҳам дар маркази ҳамла ва ҳам дар канори ҳамлаҳо бозӣ кунад. дар айни ҳол форварди 30 сола бо Арсенал шартномааш то соли 2021 мебошад ва эҳтимоли зиёд аст ки ӯро дароз мекунад. бо Арсенал Абамеянг ба чизе ният дошт ба даст наовард. даста дар ҳолати бурҳонӣ қарор дорад ва ҳоло маълум нест ки Артета метавонад Арсеналро боло бардорад ё ин ки не. нигоҳ накарда ба натиҷаҳои бади канонирҳо, Пьер-Эмерик дар ин мавсим голҳои зиёд задааст. ҳоло вай дар 22 бозӣ 14 гол задааст. албатта Абамеянг дар синни 30 солагӣ қарор дорад ва ба наздикӣ метавонад ба нафақа равад, лекин ҳадди ақал ӯ метавонад 3-4 соли дигар дар сатҳи баланд бозӣ кунад. аз як тарафи дигар гирем синну сол ва муҳлати эътибори шартнома метавонад нархи бозингари габониро пасттар кунад. Максимилиано Гомес, Валенсия 23 сола, нарх 40 миллион евро. тибқи трансфермаркет бозингари арзонтарин дар интихоби мо Гомес мебошад 40 миллион евро, аммо дар шартномаи ӯ нархи харидаш 140 миллион евро навишта шудааст. тибқи иттилои манбаъҳои испанӣ Валенсия тайёр аст пешниҳоди Барсаро бо нархи пасттар нигоҳ кунад. ҳамватани 23 солаи Суарес аллакай ба бозиҳояш дар Селта Барсаро ба худ ҷалб намуда буд. овозҳо буданд ки бозингари уругваӣ тобистони соли 2019 бо Барса ҳамроҳ мешавад, лекин дар маҷмӯъ футболбоз бо Валенсия шартнома баст. аз рӯи услуби бозиаш Макси таоман ба Суарес монанд нест. вай ҳамлагаре ҳаст ки ҳимоятгарон намехоҳанд бо ӯ вохӯранд, аммо як қатор услубҳои бозии Максимилиано низ мавҷуданд. вай чандон ба пеш ҷаҳиш намекунад, аммо ҳимоятгарони рақибро доим назорат мекунад. дар ҳузури форвард дар пеши ҳимоятгарон ба ҳамдастагони худ ҷойҳои бештарро холӣ мемонад. Гомес ҳимоятгаронро ба назари худ парешон мекунад, ҳамдастагон бошад метавонанд комбинатсияи худро ташкил кунанд. инчунин бояд қайд кард ки Макси бо ҳардуи по зарба зада метавонад, новобаста аз қади пасташ дар ҳаво худро хуб ҳис мекунад. аммо ба Барселона форварди қадбаланд лозим нест, зеро дастаи каталонӣ бисёртар ба замин бозӣ мекунад. дар сезони 2019-20 Гомес аксар вақт то охири бозӣ дар майдон намемонад. дар ҳамаи турнирҳо бозингари уругваӣ 23 бозӣ гузаронда 7 голу 2 паси головар додааст. шумо чӣ фикр доред дӯстон? кадоме аз ин се форвард ба Барселона лозим аст? кадоме мегӯяд Серхио Агуэро, аммо ман ӯро дар ин рӯйхат ҷойгир накардам. ӯро Месси мехоҳад дар Камп Nou бубинад, лекин ман фикр дорам ки Серхио худро дар Манчестер Сити беҳтар ҳис мекунад ва дар он ҷо ӯ легендаи зинда мебошад.
ба ҳамин тамом, барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.